Салом алейкум, духтаро. Чихиш Муҳаммадтон назми саломататон аст. Инҷа камакак распаковкача он аст. Ин хеле слипики заказ кардам барои духтарчам. Размерош камтар калон омадааст. Но большой мерка камакак калон какич гап мехай. Панам ки барои кӯдакам Таҷикистон рафтам ба онҷа офтобои баланд ба платьюшка инам бо хонапӯшак барои духтарчам ва савдом ҳаминҷа просто ман заказ кардам то хона то во двор там пешта брод гуфтам. Вот такие вот двоечки, шортик чакати, майкачаш. Ин хамаш заказ аз детский мир буд. В общем, вот смотрите, хами духтаров где-то 4,5 рубль шут. Вот 4,5 рубль всего, да, столько всего мы заказ кардам. Там панамочки, духтарче колони бабо панамочки заказ кардам. Духтарче хурдим ба по наследству аз акош мондаги панамочки сафедакаша мепишад. Писачам ба духтарче колони ба заказ кардам. Ин духтари хурдим ба хаст панамка. Ин вот лосинки, велосипедки чашкати вай майка чаш. Нам тоже Таджикистан ба чтобы если там прыгал. И нам расцветка, что я хелбас, даже не заметила докторов. Вот такое платьишко. Вай шрубчик буду. И наш лекин вай хабышка материал лекин расцветка, что я хелбас. Тут у нас платьюшки. Наш размер шафтодичор прям как раз. Духтарча топ-топ, когда мне пишет. Вот, здесь тоже вай, слипик, лекин размераш коломда слипик, ой, ман, что заказ кадям, духтаров, хаять габне не помешают, камтар дертар мне пишет. Носочки и пинеточки. Духтаров, имроз Душанбева, вай ресторан Яка Саройба, конференция Колон рафтай садаст, хозир айни хол, хозир худаш. Ман чиқадар намидонам дилам зиқ, нарафтам гуфта, хай аз баъзи сабабҳо нарафта натонистам. Хай кӯдакҳои майдаам дорам, шаварам кор, бо кам-кам документам осоз кардосем. Барои ҳамин рафта натонистам. Афсӯс духтаракҳои ман командаи калони беҳтарини ман рафтагӣ аст. Аллакай ҳозир ҳамашон ҷамъ омад ба ҷамъ шуда шиштиян хурсандӣ карда. Худо хоҳад ки дафъаҳои оянда манам қачашон ҳамроҳ мешавам. Як командаи калони беҳтарин дорам духтаро. Ман чӣ қадар он вақт ман як сол пешам ҳамин гапо гуфта будам ки ман нарафтам. Гуфта барои ки ман ҳоли на духтарча дошта будам. Ин дафъа ман ҳозир байди документам кати даводав. Худо хоҳад дафъаҳои оянда обязательно меравам духтаро. Чизе чорабинӣ мешад, худо хоҳад ки ман ҳаракат кардам меравам. Ҳамин сол вақте ки ман нав корбодар омадам, худаш уже камтар вай буд. Ҳам документ духтаро тоғри кардосем документҳои, ҳам духтарчаи майдони нав таваллуд кардам, ҳам корбодар омадам ки уже ман сеюм фарзандам интизор будам. То ин мисол ба дунё омад ки мана калон фарстадааст ки хосна гап натонистасем рафта да ҳар ҷо например духтаро кор кунетон бовар кунетон нози духтарако ҳамашон ҷамъ шуда иштанд ку дар як ресторани хушрӯи пешқадам як барандаи хушзабони ва даъват кардаги ҳастанд. Пешқадама Сабрина Назирия ҳама каса ҳамҷо хушӣ хурсандӣ карда шиштанд духтаро. бовар кунетон ҳамин компанияи Фабелик чиқадар имконияти калон додаги аст барои занҳои хонашин, барои модарҳои серфарзанд, барои он одамое ки мехоҳанд ҳаёти худро дигаргун кунанд. Путёвка в Египет мондагӣ аст духтаро. барои он одамое ки директор мешаванд, бонуси директорӣ мегиранд 10,000 сомон yoki 20,000 сомон, боз бар замин путёвка. Понимаете, вот насколько компания беҳтарин, и при этом то аз хона намебарой, аз назди кӯдако дур намешавӣ. Вот только телефон, интернет, всё. шумо муваффақ шуда метавонед духтаро аз хона набаромада. ман шумо ба ёрӣ мерасонам. мана командаам ба касоне ки мехоҳанд кӯшаванд номерои ватсапи ман нависатон, ман шумо дастгирӣ мекунам. командаи беҳтарини ман кати хуш мекунам. шумо ягон вақт пушаймон намешавед ки ҳамин кор ба даромадитон